Ассалому алайкум. Азиз сузик. Салом. Ака азиз тенҷи. Марҳамат ака, ҷо мешине, ҷо мешине, ҷо мешине. Ине ҷо шино меша? Ҳам холе? Бад боша. Саломат бошед. Чӣ доред апаҷон? Расол дорем, шӯрбо дорем, хайла дорем. Мои бирён. Фаҳмид. Иҷа ҳамин табакҳои ва акарашкои хушрӯ доред, на? Барои ҳамин омадем. Оз апаҷон мумкин як бародарро занг занам, баъд шуморо мегӯм, фарод мекунам. Хоб. Алло? Салом алейкум. Ҳеҷ хел бародари камнамои ман? Ёдат кардем акай Ҷурахон. Инам як ҷо дур омадем, бисёр ҷои базеби хушрӯи хеле тоза. Гуфтам ака ҳамҷа табакҳои хушрӯ, инаи мурғои хушрӯ, акарачка, баъд ҳам шӯрбои ба маза дошта. Нами бишинем, я ташкил кунам ака бишинем. Бекори акаҷон? Биё акаҷон, биё, биё, ина хито нигоҳ дорам ака. Эх, аки бега бега истироҳата, акаҷон биё. Шуд ака, шуд, ташкилиш мекунам ҳозир. Биё ака. Апа! Биё апаҷон. Як лаҳза биёин апа. Апа гуфтем табакҳои вай дорем, ман хушрӯи хеле акарачкои ба маза. Ака бо кадомаш ба маза, акарачка ё табака? Табака. Табака? Набоша ҳамин табака, ягон ов, ҳа? Ягон чой кабуд, чой кабуд, чой мардума. Биёрен апаҷон ҳамиҷа. Чанд та нон? Хеле хеле дорен нон. Ҳардуш. Асалтик не? О, ягон нони ба маза, ягон кулчаи ба маза, нони ба маза, ҳа? Омада. О, апаҷон зинда бошӣ, саломат бошӣ, апа, саломат бошӣ. О, меша, меша. Меша, апа, меша. Мо як бародари бисёр қадрдон дорем, апаҷон. Ҳамон бародарро гуфтум, биёем як бора якҷоя бишинем. И ҳамин чойхонаи бобои Саида, я? Э, раҳматӣ, бисёр инсони хуб будам. Саломат бошӣ, апаҷон. О, раҳмат. Ишо кабута? Чой кабута? О, раҳмат, апаҷон. Ха, мо чойрам бинем, а, гармакак бародар. О, саломат бошед, апа. Мебиёя, намебиёя, шаҳнома нашидам ҳамҷоя. Ака Ҷурахон? Ака куҷо шудӣ? Мо ин барои худ ташкил кардем. Ҳа, омадастӣ? Майли ака, майли. Биё ака Ҷурахон. Акаҷон сози тинҷи, саломатиёт. Мардамаки саломат. Ёдат кардем акай. Бародари бемеш рафта ки чойхона хушум даштине ки. Ой, чойхонаи бобои Саида гап не. Той балазат дорада. Ҳамин акарашкаш ки куштага одама. Хуби акаҷон, саломатиёт хуба. Хайна. Аз парешонҳолии ҷамъият нигаҳ дорад Худо. Э, зинда бошӣ акаҷон, зинда бошӣ. Ин духтара куҷо шуд? Ман гуфтам ҳамин акам ки омад, баъд авқот агар апаҷон, ина бародари қадрдони ман акаи Ҷурахон. Бисёр инсони хуб, бисёр инсони аҷоиб бародарае, ин бародарда гап нест, а? Аммо гуфтем ку апаҷон, ха биёрен, акарашка мехӯрем, ака табака? Хам худ чизе ҳами худ бихӯрим ҳам мехӯрем. Ҳама акарашка ҳам захм, акарашка. Чизе ҳами акам хӯрам биёрем. Дигар соз меша акаҷон, меша, меша. Хӯрока буд кадӣ? Э, ака бовар ки ака зиндагӣ меган ҳамин бекамбудӣ намеша, не ки бо аҷоиб будиш кардам. Ма ҳам бачаҳоро гап задам, гуфтам кора ҳам Саида буд кунем. Ҳамон рафиқои худатан? Э, зур, зур акаҷон. Занг задем, гуфти ки ҳам биё корро буд кунем, ман гуфтам кора бачаро буд кунем. Буд кардан охи? Вай, акаҷон, ман миннатдорам ай худат. Ай замин то осмон, ай осмон то рафиқи бародарам мо кори худат буд накунем, кори бия шудем. Зинда бошӣ, акаҷон. Дар зиндагиам қаши мондаги, кора кардан. Алло. Э, ҳоли ман як бародари қадрдон ки шиштагиам, баъд мебиём. Оз вай накун. Мегӯям дӯст бошад, дӯст бошад, гап гира дасти дӯст, дар парешонӣ, дар ташкилӣ. Э, саломат бошӣ апаҷон. И ака табака оварди апаҷон? Э, бовар саломат бошӣ апаҷон, саломат бошӣ. Э, зинда бошӣ, зинда бошӣ. Хеле бародаро, ҳамин зиндагӣ ҳамин айда. Ҳа, ака Ҷурахон, ака гап дар сари чӣ мерава бародар, ки ҳамин меҳру муҳаббата дигар ҳеҷ нест ака. Я дигара ки набинему, я дигара ки бузург, ҳамин занг задӣ, вай кардӣ, ҳазор раҳмат. Ман миннатдорам ахида. Ман миннатдор, ман миннатдор. Фаҳмидӣ? Саидҷон. Раҳмат апаҷон, раҳмат, раҳмат калом. Акаҷон, кани шумо чӣ орезм ака? Орез хаёл. Вале ҳам чоя, чоя нӯшем, чоя. Вале чои гарм нӯшем, баъд ки яке хӯрдем, баъд хай бо ягон ягон чи. Хай ман, кани шумо акаҷон, шумо бисмиллоҳ кунед ака. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ният ба кори хайр наалат ба кори шайтони лаим. Ана акаҷон. Ана ака. Ана акаҷон. Хай акаҷон, ака дига корот хуб акаҷон. Ман миннатдорам ака. Ҳам бародаро корро буд кардам ку, баъд ҳама хел вақтам хушид, гуфтам бародар ҳама хел боша охир. Як хел бародаро барои пулу мол. Барои мо шудага. Барои мо қати хел ака бародар нестем. Ман миннатдорам худо. Саломат боши акаҷон. Хай ту ҳамин дӯстора корша буд кана. Ина хеле дуру мешавад. Ҳама хеле акаҷон. Эй, саломат боши акаҷон. Раҳмат барои фарёд кардан, барои ташкилои нақс. Бамаза. О, ака иҷа беҳад хӯрокҳош бамаза. Бамаза хӯрдем, бамаза. Беҳтарин, беҳтарин. Ака мара вай кардиса, ман я занг занам, я лаҳза занг занам, боз баз ина бида ака. Ба ҳазур, ба ҳазур, ман дидам, дидам. Як лаҳза акаҷон мера занг занам. Ма ҳамин ҷо даимонем. Куҷо шуд? Як телефон мекунам, гуфт медонам. Як соат чӣ нест. Намемонда бошад. Акрам? Да. Шуд каде? Шуд каде? Чанд сум шуд? 190 сомон. Чанд сум? 190 сомон. Ҳарш мекунем. Ҳам рафиқамро нигоҳ кистам. Ман? Майла? Алло? Саидҷон? Ту куҷо шудӣ охир? Як соат шуд нигоҳ кистам. Намеоӣ? Бахшиш зиёд аку, ман ҳамин наметавонам бахшиш. Як проблема шуда. Охир бахшиш чӣ хеле мешавӣ? Алло, чӣ хел бахшиш чӣ хеле? Алло, алло. Алло, акай Ҷурахон? Чӣ хеле акаҷон? Акаҷон, намеоӣ ҳамунҷо шиштагиам, биё ҳамунҷо як бишинем. Ҳамун дина шаб шишта будем, гуфтам ку як проблема шуд. Акаҷон, бахшиш вай, як проблема шуд, биём проблемаро нақл кунем та. Акаҷон, илтимос я биё, хай шинем аку, дина неудобно шуд. Биё имрӯз суҳбат кунем. Биё ака нақлат мекунам. О. Шуд акаҷон, гап нест. Ҷурахон, ман торт овардам, икак шаб хӯр. Биё акаҷон. Сози акаҷон, тинҷи саломат. Ака созу, ака сози. Ман созам акаҷон, медонам ака насле нест акаҷон. Гузар акаҷон, гузар. Бахшиш, бахшиш, биши акаҷон, мегум тавозин. Як соат дар рӯз ман дар ҳамҷа биши. Салом алейкум. Алейкум ассалом. Биёр ман ту заказ. Ҳамун заказ о, о, вай. Акаҷон, дига тинҷи? Худо шукр, мешава. Худо сози пеши духтара неудобно. Шукр акаҷон. Амрӯз як ним соат ман худта нигоҳ кардам ҳамҷа. Бахшиш акаҷон, ман гуфтам ку боз биё ака проблемаро нақл мекунам. Чӣ проблема шуд? Хай гап зад. Ака занг мезадӣ, ҳарш мекардем охи ягон. Ай ҳамун чӣ буромадем? Раҳмат, раҳмат. Е боши акаҷон. Боз ака. Раҳмат акаҷон, зинда бошед. Саломат бошед. Аммо ту проблема чӣ проблема ши? Акаҷон проблемаро ман нақл мекунам. Ака проблема шуда мегира охи. Биги акаҷон, биги. Ака проблема мешавад, биё. Биги. Баъд хеле бисмиллоҳ акаҷон, хеле одами калони. Ина бо торт гирифтим ака. Боши акаҷон, боши акаҷон, зинда ва саломат. Аммо ман якум соат гита дар ҷо гуфт, кана якум соат. Ина мия. Рост дидам, ҳамин боруи зебо омад, бо се бор пешам омад, ман гуфтам ҳамин. Ҳоли кор ҳал кунем. Акаҷон медонӣ чӣ проблема шуд? Проблема ҳамин ки баромадам берун. Рафтам худ дитом поён нарафтам ака. Я бародарам мошинша гаи гирифта буда. Дигар ҷанҷол ту палан шапошап чӣ хеле дар пеш ваё. О мегем чо вая гирифтӣ? Мошини ира? Мегӯям ки мошин ва ғашт чиркин дар шаҳр гаштан мумкин нест. Мошинша кун нашуд, дар шаҳр намедурад дигар. Яка. Биё мавзӯра монем ака. Барои худ мо гап занем. Хӯрок чӣ хеле акаҷон? Худоро шукр мешавам. Ай бош акаҷон. Худ соз буда. Раҳмат. Акам кор бори худро ман роҳат мекунам. Он хеле зиндагӣ. Мумкин мумкин. Биё акаҷон. Мумкин. Биги акаҷон гуфтам торт гирам та ҳами бародари мо ширинӣ мо гум нашава байнда. Биё акаҷон. Аллоҳ ҳазор раҳмат барои ташкилот барои шумо. Ака мо барои ман миннатдорам да. Ман хеле вақт ҳамуз гирехти ҳафти яке. Ака нахӯд ман гуфтам биё мавзӯро дафт кард. Ҳеҷ гап надорам, ин мегзара камаш. Ҳеҷ гап нест. Ҳазор раҳмат хайр барои ташкилот. Ширинӣ гир ака, ширинӣ. Бош ҳозир мегирем, ҳозир мегирем. Ҳозир мегирем, мегирем. Бош акаҷон. Як ҳам чойник чой биёр. Барои ширинӣ. Як чойник чой, як чойник. Як чойник чой биёр духтарҷон. Чой биёр. Саломат бош хоҳарам, саломат бош, раҳмат калом. Ҳамин кори худмона гап занем. Алло. Як тор. Алло, а чия? Куҷо мерасӣ ҷо? Озам кати гап занам ака. Чи нафаҳмидам? Мо ҳамҷа даем. О, о, мала, мала. Балозада куҷо рафт? Ҳайрон мешавам. Ҳолаба. Аз шуморо ҳисоб кардам. Ҳисоб кардӣ? Чанд пул шуд бону? 200 сомон. 200 сомон? Ҳоли ҳал мекунӣ? Майли. Ҳоли ҳал мекунӣ? Майли, хуб аст. Дастгоҳи муштарӣ хомӯш карда шуд ва ё берун аз минтақаи шабакаи об. Хомӯш аст ку? Як сайҷон телефон кунам. Куҷое се рӯза телефоншо хоҷа? Яке Алло. Салом алейкум. Алейкум ассалом. Назди сайҷон созӣ? Меша акаҷон, соз худо бошад. Бародар ҳамуз хел сирафти ҳам ка таҷриф мо додӣ ки акаҷон бахшиши зиёд, беҳад бахшиши зиёд. Куҷо дай акаҷон? Ман ҳамун точкаи шитаб ку дар ҳамун ҷоям. Ина ҳозир меом акаҷон, бахшиш зиёд. Сайҷон, омадасти? Ҳамин омадӣ, илтимос ҳамун бахшиш танаё.